боиси ифтихорам буд ки солҳои дароз бо ҷавонон кор кардам ва кӯшиш намудам бо номи Исо ба онҳо таъсиргузор бошам. бо гузашти солҳо як чизи муҳимеро фаҳмидам. мана он нақшае ки ба тарбият додани фарзандонам, ҳаёти онҳоро дар асоси арзишҳои ҳақиқӣ сохтанам, инчунин барои баромадҳоям ба ман кӯмак расондааст. он хело ҳам ба ман ёрӣ расондааст. ин ҷо пирамида аст. нӯгашро дида истодед ба намуди як пирамидача. ин рафторҳои мо аст. ҳамагӣ нӯгаки айсберг аст ки дар болои об намоён аст. қисми бузурги поёнии он дар чуқурӣ пинҳон аст. ин чӣ қисми нонамоёни айсберг аст ки рафторҳои моро муайян мекунад? ин арзишҳои мо аст. барои мушоҳидаи ҷавонон 5 дақиқа вақтам диҳед, яқин мефаҳмам ки барояшон чӣ муҳим аст. рафторҳои мо арзишҳои моро муайян месозанд. аммо арзишҳоямонро чӣ ташаккул медиҳад? соатҳои зиёд гирди ин суол саъй кардам. ҷавоб дар қисми сеюми нақшаҳост. ин ақидаву ҷаҳонбиниҳои мост. вале ҷаҳонбинӣ чист? ин ҷаҳонро дидани шумост. аз нуқтаи назари дунявӣ мебинед ё ин ки илмӣ? обрӯи шумо таълимоти нави динӣ аст ё ин ки библия? дар назар дошта бошед ки рафторҳо аз рӯи ҷаҳонбинӣ муайян мешаванд. биёед фикр кунем ки ақидаҳои ҷавонон чӣ тавр ташаккул меёбанд. чӣ кор кунем ки фарзандонамон наҷотдиҳандаи моро донистан хоҳанд ва навиштаҷотро дӯст доранд, мувофиқи арзишҳои мо зиндагӣ кунанд. 15 сол ҷавобашро наёфта будам ва ахиран ба ман фаҳмо шуд. ҷавобро ба ҳеҷ ваҷ намеёбед. медонед ки дар асоси ақидаи кӯдаконамон чӣ ҷой дорад? муносибатҳо. мегӯед не, муҳим рӯҳулқудс аст. албатта рӯҳулқудс муҳим аст, аммо аз ҳад зиёд рӯҳонӣ будан дар кор нест. ӯ на дар фазои холӣ амал мекунад. асбоби рӯҳулқудс муносибатҳост. муносибатҳо ақидаҳои муайянкунандаи рафторҳоеро ки ба арзишҳо таъсир расонанд шакл медиҳанд.